6 октябри соли 2020 қалби яке аз фарзандони фарзонаи диёр, омӯзгори маъруфу машҳури фанни кимиёи ҷумҳурӣ, директори муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Академия Контакт Интернешнл, корманди шоистаи Тоҷикистон Абдулҳафиз Азизов аз табидан боз монд. Абдулҳафиз Азизов 2 декабри соли 1950 дар деҳаи сурхи шаҳри Исфара дар оилаи деҳқон таваллуд шудаанд. маълумоти миёнаро дар мактаби миёнаи рақами 29 зодгоҳашон ва маълумоти олиро дар факултаи химияи донишгоҳи давлатии Тоҷикистон соҳиб шудаанд. васати солҳои 1972-1973 дар мактаби деҳаи сурх ҳамчун муаллими синфҳои ибтидоӣ, 1973-1974 дар истгоҳи беҳдошти вогиршиносӣ ба ҳайси озмоишгари кимиёвӣ, 1974-1976 чун устоди гурӯҳи таълими истеҳсолӣ дар корхонаи фулузоти рангаи шаҳри Исфара, 1977-1978 дар техникуми саноати хӯроквории шаҳр ҳамчун омӯзгор ва аз соли 1978 то соли 1991 дар мактаби миёнаи рақами 29 деҳаи сурх ба сифати муаллими фанни химия фаъолияти бенуқсону пурсамар бурдаанд. бо дар назардошти комёбиҳои назарраси муаллим Абдулҳафиз Азизов соли 1987 дар назди мактаби миёнаи рақами 6 маркази шаҳр синфҳои омӯзиши амиқи фанҳои химия ва биология таъсис дода шуд ки ҷавҳари гаронбаҳои он албатта марҳум муаллим Азизов маҳсуб мешуданд. соли 1989 синфҳои мазкур ба мактаби интернати омӯзиши амиқи фанҳои химияву биология ва физикаву математика ва соли 1991 ба гимназия парваришгоҳ табдил дода шуду ба дӯши Абдулҳафиз Азизов масъулияти муовинии директори онро вогузоштанд. соли 1992 бошад гимназия парваришгоҳ ба гимназия коллеҷ парваришгоҳ, имрӯза литсеи рақами 1 шаҳри Исфара табдил ёфт ва муаллим Азизов сарвари он таъин гардида то ба нафақа баромадан соли 2016 дар ин боргоҳи илму маърифат фаъолияти пурсамар доштанд. шогирдони ин боргоҳи маърифат ҳамасола дар озмунҳои фаннии шаҳриву вилоятӣ, ҷумҳуриявию байналхалқӣ аксарияти ҷойҳои ифтихориро ишғол менамуданд. маврид ба зикр аст ки ин муассисаи таълимӣ солҳои сол дар кишвар назир надошт ва аз самараи неку пурбаракати заҳматҳои сидқидилона ва наҷиби муаллим Азизов то ҳол на танҳо соҳаҳои илм, иқтисодиёту иҷтимоиёти шаҳри Исфара ва мамлакат, балки бидуни муҳобот гуфтан мумкин аст ки қаламрави кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва берун аз он ҳам баҳравар ҳастанд. Абдулҳафиз Азизов давоми зиндагӣ ва фаъолияти меҳнатӣ тавонистанд собит созанд ки дар сурати ба муаллим фароҳам овардани шароитҳои созгор ва муҳити эҷодӣ ӯ қодир аст дар фаъолияти ҳамарӯза аз шаклҳои самаровари таълиму тадрисро рӯи кор орад ва насли сазовори давлату миллатро тарбия намояд. хизматҳои бисёрсолаи муаллим Абдулҳафиз Азизов бо унвону мукофотҳои баланд аз қабили аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1984, аълочии маорифи СССР соли 1987, муаллими соли 1992 ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди шоистаи Тоҷикистон соли 1999, ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маориф соли 2008, ордени нишони фахрӣ, ифтихорномаҳои шуъбаи Сибирии Академияи илмҳои СССР, ҷамъияти умумии иттифоқии кимиёгарон ва вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон қадр карда шудаанд. чанд моҳи охир устод Абдулҳафиз Азизов ба ноҷурии саломатиашон нигоҳ накарда, бо нияти саҳмгузорӣ дар равнақи бештари кори таълиму тарбия, директории муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Академия Контакт Интернешнлро бар ӯҳда гирифта буданд. аммо дариғо ки ин навбат натавонистанд нақшаҳои неку созандаи худро то ба охир амалӣ намоянд. агарчи устод Абдулҳафиз Азизов ҷисман моро тарк намуданд, вале кору пайкор ва меҳру муҳаббати он кас дар дили ҳазорҳо шогирдон, ҳамкорону ҳамкасбон ва дӯстону рафиқон то ҳаёт ҳаст боқӣ хоҳад монд.